ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Туфаҳои навбатӣ барои шумо то ҳол накарда будем дар дуконмон, барои шумо нишон медиҳем. Ина мебардорем 3 та коробка. Ина 1 2 3 повербанк 2 ватном. ҳам наушник дора, ҳам телефони шуморо алҳамдулиллоҳ заряд метиҳад. Повербанк 2 ватном. дуюм туфаро барои шумо пешниҳод мекунем. мошинкаҳои дракони Type C ранги лезва мегира. Сеюмиш боша алҳамдулиллоҳ инами гуна ҷойнамозо ҳар намудастай. Сурх, сафед, сабз якташа мекушон барои шумо пешниҳод мекунам. Шумо ин туфаҳоро кай метавонед ки дастрас кунед. ҳоле барои шумо алҳамдулиллоҳ мефаҳмонем. аз санаи 1 то 15 январи 2023 ҳар он нафаре ки ба дукони зиёратшоҳ қадам ранҷа менамояд, ҳиҷома мекунад, аз ҳамин 3 туфа якташа дилхоша интихоб мекунад. барои маълумоти бештар чун ҳар вақта дар рақамҳои мо ё ин ки ба адресҳои мо шаҳри Москва, город Химки ва метро Братславский шуморо интизорай. боқӣ дар амони худо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.